салом дӯстон, хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. Шумо бошед бо лайку комментариҳои худ моро дастгирӣ намоед. Диққат! Ин либос малик ном дошта аз матои Контон Стретч истеҳсол шудааст. Барои моҳи шарифи Рамазон бисёр қулай буда. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. Ба сифаташ 100% гарантия медиҳем. Барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран буда нависед. шаби 3 март дар Лас-Вегас мусобиқаи UFC Vegas 87 баргузор шуд. дар чорабинии асосӣ Инвенҷа Ирзино Розенстрайк Шамил Гаджиевро бо нокаути техникӣ мағлуб карда шикаст дод. Умар Нурмагомедов Бекзат Алмахонро шикаст дод ва Муҳаммад Маккаев бо душворӣ Алекс Пресро мағлуб кард. ва дар ин баробар варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов Алселвадиро дар раунди сеюм бо нокаути техникӣ шикаст дода дастбола шуд. дар бораи гонорари ҷанговарони чорабинии UFC портали mma.meteratings.ru маълумот дод. ҳоло пешкашатон менамоем. Маккаев ва Нурмагомедов ҳар кадом 4,8 миллион рубли. Раҷабов бошад гонорари стандартӣ гирифт. мусобиқаи UFC Vegas 87 муҳорибаи Лоиқ Раҷабов ва Абдулкарим Алселвадӣ кушод. танки тоҷик ҳарифро дар раунди сеюм бо нокаути техникӣ шикаст дод. аммо гонорари варзишгари тоҷик на он қадар боло рафт. тибқи маълумоти The Sports Daily, Лоиқ барои пирӯзӣ бар Селвадӣ танҳо пардохти стандартӣ $28,000, яъне 12 барои баромадан, 12 барои пирӯзӣ ва 4 пардохти стандартӣ гирифт. гарчанде ки ӯ дар мусоҳиба пас аз муҳориба бонус хоста буд. Шамил Гаджиев пас аз шикасташ дар UFC чунин гуфт: пеш аз ҳама Жаирзино Розенстрайкро табрик мекунам. Худро бисёр хуб нишон дод. дар даври дуюм чашму биниям осеб дид ва натавонистам нақши муҳорибаро то охир иҷро кунам. агар касе фикр кунад ки ман шикаст хӯрдам, шуморо ноумед мекунам. ман ба зудӣ ба атагон бармегардам ва ба мухлисон ваъда медиҳам ки беҳтар шуда бармегардам. бояд гуфт ки Шамил Гаджиеви доғистонӣ дар муҳорибаи дуюм таҳти баннери лигаи қавитарини ҷаҳон аввалин шикасти касбиро аз сар гузаронида дар чорабинии асосии мусобиқаи UFC Fight Night 238 ки дар Лас-Вегас баргузор шуд, пеш аз муҳлат муҳориба бо Жаирзино Розенстрайк даст кашид. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеои навбатӣ шуду пирӯз бимонед.